Фазила Шариповна, истиқоматкунандаи шаҳраки Файзобод, кӯчаи Зебинисо 1, дроб 3. Ман тахминан моҳои ё июн ё июли соли 2022 аз Шаҳрванд, ки дар ҳамсоягиам дар ҳардуямон иҷоранишин будем, Шарипова Рухшона ба маблағи 10,000 сомонӣ бо фоизи 2000 қарз гирифтам. мо дар ҳамсоягиамон зиндагӣ мекардем. як рӯз ман барои дандонҳоям роличени кардан ё ки дандонҳоямро аз нав кардам, ба ман пул лозим буд. мо ҳардуямон дар беру шитем ва ӯ гуфт ки ман пул дорам ва туро ёрдам мекунам. ман розӣ шудам бо хоҳиш бо чӣ 10,000 дар асоси забонхар навистам ва гирифтам. қарзи мо чӣ надошт, муҳлат надошт. кае ки ёфтам медодам. аз байни амо гузашт. баъди амо ӯ ба ман занг зада муроҷиат кард ки бояд ки сумро баргардонда ба ӯ диҳам. ва ман гуфтам аз сабаби оне ки ман 2 кӯдаки майда дорам, қувваи корӣ надорам. маслиҳати мо ҳамин буд ки ман кай чӣ қадар ёфтам ба ту бурда медиҳам. боз аз ман 2000 сомонӣ фоиз гирифта ба ман 10 рӯз вақт дод. аз байн 10 рӯз гузашт. ӯ ба ман телефонӣ занг зад ва гуфт ки пулро чӣ хел мекунӣ. ман гуфтам надорам, ман ягон қувваи корӣ надорам, ман ягон мисол ёрдам надорам. ӯ ба ман муроҷиат кард ва гуфт ки рафта аз хонаи Апаш Бобиева Зебо ҳамин пулро қарз карда гирифта меёрӣ. ман бегаҳ буд ба хонаи Апаш Бобиева Зебо рафтам ва Бобиева Зебо ба ман гуфт ман дорам ва аз сабаби дар шаб пул намедиҳам. пага саҳар биё, шиносномаатро копияшро бигир ва биё. ман пага саҳар аз сабаби оне ки хай зарур будам, маҷбур будам, хоҳараш ки маро таҳдиди зӯроварӣ кард ки пули апам аст, агар наёрӣ апам мисол билет мегирад, меояд ки ин тарафам он тарафи ӯро мегирӣ ва болоӣ бо пулашро медиҳӣ. хай маҷбур будам, зарур будам, рафтам. хай Апаш бо ҳамин хел ба фоизи дар 10,000 даям 2000 сомонӣ қарз гирифтам. дар асоси забонхат навистам, гирифтам, овардам, қарзи Шарипова Рухшонаро додам аз Бобиева Зебо. Бобиева Зебо гуфт аз сабаби оне ки ман худам проблема дорам, корҳоям дастуд ҳастанд, ман қарзро ба ту дуру дароз дода наметавонам ва муҳлати рӯзакӣ. аз сабаби оне ки таҳти фишору таҳти зӯроварӣ буд, таҳти мисол асаб вайронкунӣ буд, ман розӣ будам. гирифтам, овардам, ба Шарипова Рухшона додам. ҳамин хел аз байн 10 рӯз гузашт. Бобиева Зебо ба ман занг зада гуфт ки пулро бояд баргардонӣ. ман гуфтам надорам, ба ман вақт деҳ, ман 2 кӯдаки майда, ман ягон қувваи корӣ нест, ман дар ягон ҷо кор намекунам. ҳамин хел омад ба ман таҳдиду зӯроварӣ намуд ва маро ҳақоратҳои қабеҳ кард. ман хестам, кофтам, хай чанд ҷо рафтам, ба хешу ба ёру шиносам муроҷиат кардам. 2000 сомон овардам, фоизашро додам. ҳамин хел хай аз байн бо ба ман 10 рӯз вақт дод. дигар ҳар оста 5 рӯз баъд, 7 рӯз баъд шуд. ҳамин хел ман дига дода натунистам. ҳар боре ки меомад аз ман пулашро мехост ман дода, ман тариқи забонхат мегирифт ва мегуфт ки ба ту ин қадар вақт. ман дар забонхатам дар копияи шиноснома ки таҳти зӯроварӣ, таҳдид ва ба болои хонаи ман омада, ман аз сабабе ки ҳеҷ ка надоштам, фақат 3 фарзанди ноболиғ доштам, чун тарсидам, хай чӣ шудам, фақат дар фикрам ки чӣ кор карда ин пулро гирифта ёфта бидиҳам, хай натавонистам ва аз сабаби оне ки кор карда наметавонистам. ҳамин хел хай дар сари ман 10,000 сомони дигар пул ҷамъ кард. боз хай забонхатамро ҳамаро якҷоя карда бояд 10,000 ман шудам 20,000 сомон аз қарз дод. ҳамин хел рӯзо рафтан мегирифт, моҳо ки таҳти зӯроварӣ, таҳдид
ва ба болои хони ман омада. Ман аз сабабе ки ҳечка надоштам, фақат 3 фарзанди ноболиғ доштам. Чун тарсидам, хай чӣ шудам, фақат дар фикр ки чӣ кор карда ин пулро гирифта ёфта бидиҳам, хай натавонистам ва аз сабаби оне ки кор карда наметавонистам. Ҳамин хел хай дар сари ман 10,000 сомони дигар пул ҷамъ кард. Боз хай забонхатамро ҳамаро якҷоя карда бояд 10,000, ман шудам 20,000 сомон аз қарздор. ҳамин хел рӯзо рафтан мегирифт, моҳо мегузашт, ман дигар намедонистам. Меомад фоиз медодам, меомад фоиз аиҷа наметонистам забонхат менавистам. ҳамин хел таҳдиду зӯроварӣ ҳар бего ба хонаи ман меомад, бо бевазе бо ҷангу ҷанҷол мебардошт, зӯроварӣ мекард. ман дар хона иҷора нишаста будам. маро аз иҷора, аз таҳдиду зӯроварӣ, аз ҷангу ҷанҷолу аз фишорбиёрии бо бевазе бо маро аз иҷора хезонданд. ман хай боз як ҷои дигар иҷора гирифтам. ҳамин хел албан 6-7 моҳ гузашт. ман натавонистам аз ягон ҷо ки суми ҳамиро 20,000 сомонро, ин пулро ҳар моҳ фоизашро 5,000 сомон аз ман мегирифт. ман вақт мерафтам аз ягон ҷо меёфтам, намеёфтам, бо тариқи забонхат аз ман мегирифт, маро қарздор мекард. аз байни 6-7 моҳ гузашт. ман дигар гуфтам ки ман дигар ягон қуввае надорам, ман аз тамоми ҷо қарздор шудам. хай дар байни бод аз як дугона ба ман гуфтам, ман пули калон ин кас дастаи ман пули бисёр ҷамъ кард, намедонам чӣ хел қарзро бидиҳам. дугонаам ба ман пул дод ва як магазинро гуфт иҷора бигир, ҳам нун оварда ба фарзандонат, ҳам зиндагиатро бар, ҳам мисол қарзатро минус кун. ман рафтам, пулро овардам, ҳардуємо рафтем, бор овардем. ман як магазинро иҷора гирифтам. як духтари дугонаамро дар он ҷо ки то фарзандонамро дар боғча доданам, ки 2 фарзанди дугонӣ ки 3 сола дорам, то дар он ҷо доданам. манро духтари дугонаамро гирифтам дар он ҷо ба ҳайси савдогар, то моҳои мард савдо кун, айгармӣ худам мебарам. инҳоиро дида аз ман ҳарчанде ки фоиз мегирифтам, ҳарчанде маро ба ин рӯзи даҳшат оварда расондани апа ва хоҳар. омада калити мағозаамро гирифтам. муддати 5 моҳ мешавад ки мағозаи мо моҳи январ маҳкам аст. аз сабаби оне ки ту аз мо қарздор ҳастӣ, ман намедонам чӣ кор кунам. ҳамин хел назбан 5 моҳ гузашт, калити магазинам мағозаам дар дасташон. ман натавонистам ки ҳам савдо кунам, ҳам пуле ки аз дӯстам дугонаам гирифтам ӯро диҳам, ё ки қисман қарзи ҳамиёро мисол диҳам. маро ба ҳамин рӯзи даҳшат оварда расондам. ман аз якчанд нафар қарздор шудам. як рӯз дар берун бо ман ҷангу ҷанҷол бардошт. дар дастам фарзандам ки бо номи ҳусейнҷон аз дар раён мо бохӯрдем ва ман даст баланд кард ва мо дар лави латоб ҷувор гап мезадем ва ман зӯроварӣ кард, бо ҳамроҳи писараш буд, бо бифт далел маро тела задам. ман бо фарзандам дар дуруи ҷувор ғалтидам ва фарзандам аз ҳамон ҷо маззаш гурехт, ӯ саломатиаш безеб шуд. ман бурдам дар больницаи Қараболо ӯро ташхис кардам ва ба ман гуфтанд ки фарзандат ҷигараш зур омадааст. хай ман як бор тонистам леченияшро ба пуррагӣ бигир, агар нагирӣ кӯдакат белакроф мешавад. ман 2-3 бор боз фарзандамро лечени кардам. мисол леченияшро пурра карда натонистам. нимними леченияшро айни ҳол фарзандам бемор ҳастанд. ман дигар ягон тоқат накардам. ба рӯзи даҳшат маро апа хоҳар таҳдид ба хонаи ман шабҳо омада, ба ман ба лезваву корча дари маро даромада маро таҳдид мекарданд ки мо худамонро ба корча лезва мезанем ва ту ба дари милитсия мешавӣ, мо ба дари больница.
من با این تهدید و زورآوری آنها این طرف هم این طرف او را میگیری و بالایی با پولش را میدهی. خیلی مجبور بودم، ضرور بودم رفتم. پس با همین خیلی با فایزی در 10,000 دیم و 2,000 سومانی قرض گرفتم. در اساس زبون خط نوشتم، گرفتم آوردم قرضی شریف و رخشانه را دادم از بابی و زیبا. بابی و زیبا گفت از سبب اونه که من خودم پرابلم دارم، کارهایم دستود هستم، من قرض رو به تو دور و دراز دادن نمیتونم و مهلتی روزکی من از سبب اونه که تحت فشار و تحت زورآوری بود، تحت مثال عصب ویران کنی بود، من راضی بودم. گرفتم آوردم به شریف و رخشانه دادم. همین خیلی از بین 10 روز گذشت. بابی و زیبا با من زنگ زده گفت که پول را باید برگردونی. من گفتم ندارم، با من وقت من 2 تا بوده که معده من یکان قوه کاری نیست، من در یکان جا کار نمیکنم. همین خیلی آمد با من تهدید و زورآوری نمود و مرا حقارت قبیح کرد. من خستم، گفتم خیلی چند جا رفتم و خیش رو به یارو شناسم مراجعت کردم. 2,000 سومان آوردم، فایزش رو دادم. همین خیلی از بین بود 10 با من 10 روز وقت داد. دیگر هر اساس 5 روز بعد 7 روز بعد شد. همین خیلی من دیگر دادن نتونستم. هر باره که می اومد از من پولش رو میخواست من داده، من طریق زبان خط میگیری و میگفت که با تو این قدر وقت من در زبان خطم در کپی شناسنامه که تحت زورآوری تهدید و با بالای خانی من آمده، من از سبب که هیچ که نداشتم، فقط 3 فرزند نابالغ داشتم، چون ترسیدم خچی شدم، فقط فکر که چیکار کرده این پول رو گرفته یافته بدهم، خیلی نتوانستم و از سبب اونه کار کرده نمیتوانستم. همین خیلی در سری من 10,000 سومان دیگه پول جمع کرد. باز خیلی زبان خطم رو همه رو یک جایه کرده، باید 10,000 من شدم 20,000 سومان از قرض داد. همین خیلی روزو رفتم میگیریم مهم رفتم، گفتم که همین قدر سوم گرفتم با واسطه فایزمندی، همین قدر شد. در اساس زبان خطهایم مرا پرونده جنایتی کردم. حال کار ما این زمان در سود ادامه دارد، من در سود میروم، میگم رو پرو کرده، میگم که من این قدر سوم گرفتم، مثال این قدر آدم سوم آوردم دادم قرضیو از سبب فایز داشتن، از سبب که من مایلش من قرض دادم، برای چی کلیتی مغازه ما رو گرفتم، با من از یک نفر دیگر قرض داشتم، مهلت 5 مشو بارهایم سراغ گذشته شدم، مثال دیگه به سودا او را برآورده نمیتونم. من خواستم که برای بد نروم، به یگام کاری بد دست نزنم، مثال به یگام جای بد نروم، یک جو کار مهنت حلال کنم و بگه بیام در پیش فرزندانم و نگاهبین فرزندانم مشغولم. مرا از همه نمودی مثال خوشبختی ها این اپا خواهد محروم ساخته. این حال من کی و چی بودنم رو نمیدونم در کجا مراجعت کنم، نمیدونم در کی درد دلم رو کنم. من در تمام مقامات ها عرضه پرداختم، جواب عریضه من به ناحیه امون گشت. ناحیه امون در اساس زبان خطهایی که تحت فشار و زورآوری، تحت تهدید، تحت مثال نواری که مرا گرفتن تهدید میکردن که ما او را در یوتیوب میپرتاییم که به شوهرت، من فکر دخترم را، آینده فرزندانم را میکردم، آینده مثال خودم را میکردم، مرا به این روزی دهشت آورده رساندم. من از جناب عالی خواهش میکنم، من از رئیس شهر دوشنبه خواهش میکنم که در یگام مقامات قانون ما را فیراد کنم و ما را تحت سنجش بگیرم و من چقدر سومی که از اونها گرفتم من
ба гардан гирифтам. Ман саркашӣ накардам. Мисол 10,000 аз Шарипова Рухшона буд, рафтам овардам, аз Апаши додам 2,000-аш монд, ба фоизу ба чӣ оварда маро ба иним қадар сум. Ман аз инҳо қарздор нестам. Ман аз тамоми хешу ёру дӯстам рафтам 2000 1000 сумӣ овардам. қарзи ман то чанд боло рафт. ман аз сабаби хар надоштам ягон одаме ки мисол ҳамин пула гирифта якҷоя овардам инора бутам ҳамин қисмат. айни ҳол ман муроҷиат мекунам ки шумо агар маро агар як бор 100,000 ё ки ду бор 100,000 200,000 медодед, чӣ хел ба ман бовар кардед? ман як зани иҷоранишин, як зани бечора, як зани камбағал, апаву хоҳар 10 бор яташ 9 маротиба, ятаи дигараш қариб 11-12 маротиба маро сум доданд. дар як моҳи ман аввали моҳ мерафтам аз инҳо 10,000 бо мерафтам, 20,000 бо мерафтам, 4,000 ҳамин хел ҳамин 2-3 бор кира бовараш меояд ки ҳамин як бор 2 бор як ҷо рави ё магазин бошад ё сум бошад гирӣ бовар мекунад 10 бору 20 бор. ман муроҷиати ман ҳамин аст ки моро ба як ман ариза кардам, ариза партофтам, ҷавоби ҳама аризаам омад. аз сабабе ки мо дар ноҳия мисол ҳамин корхонаҳои ҳифзи ҳуқуқ мисол суд, прокурор ҳамин будан, аризаи маро ба ҳамҷа ирсол кардам. ман ҳамин қадар хоҳиш дорам ки дар як мақомоти болоӣ делаи маро тафтиш кунанд, санҷиш гузаронанд ва нисбати маро чени гуноҳам ва инҳоро ҳам чени гуноҳшон. охир ин чандин нафарон ҳастанд аз инҳо маро дела карданд. ман хоҳиш кардам равед гап занед, мегӯянд моро таҳдиду зӯроварӣ карданд. ман далел дорам, ман видео дорам, далели видеои ман ҳичи. ман наметавонам одаморо дар мисол гап занам, равам дар ман шоҳид гузарам. не ки ман худам ман далел дорам дар як мақомоти болоӣ дар як ҷо мисол ҳамира моро файрод кунам, ҳамин делаи мара бинам, маро чени гуноҳам. манам 2 та кӯдаки майдаи хурдсол дорам, ба зами писарам бемор ҳастанд. ман наметавонам, ман як бор доруҳои ӯро гирифта метавонам, бод аз сабаби ини қадар рӯзи таҳшат омада расиданам наметавонам ки личени ӯро ба пуррагӣ ман наметавонам ташхис кунам, мисол экспертиза кунам, ба ҳамино нарасидам. аз шумо ҳамин кадом одаме кӯмаккун аст, кадом одаме ки мисол маро ёрдам карда метавонад. фақат хоҳиши ман ба ман пул лозим нест, ман пул намехоҳам. ман ёрдам ҳамин аст ки бегуноҳӣ маро ки нисбати ман ҳамин апаю хоҳар таҳти таҳдид зӯроварӣ ҳамин рӯзи даҳшатро раво диданд. нисбати ману ҳамё дар як мақомоти қонун аз нав забонхатҳое ки навистам таҳти фишору зӯроварӣ ҳамаи ҳамёро санҷиш кунанд, моро пурсупос кунанд, рӯбарӯ кунанд. муроҷиати ман ба ҷаноби олӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамин аст ки ҳамин делае ки нисбати ман дар ҳамин ноҳия оғоз шудааст, мисол ба забонхатҳоям маро гунаҳгор донистанд ки ман забонхатҳоро ба таҳти фишору зӯроварӣ таҳдид, мисол наворе ки гирифтам маро таҳдид мекарданд ки дар ютуб туро мепартоем ё ки ба хештаборат инро мепартоем. аз сабаби маро ин бо ҳамроҳи писараш Бобиё ва Зебо бо ҳамроҳи Бобиё Далел маро ба ин рӯзи даҳшат овардан расонидан. ман ҳар боре ки маро таҳдид меман наистам. муҳтарам пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамин қадар хоҳиш дорам ки ҳамин делаи маро дар ягон мақомотҳои болоӣ аз нав аввал сар карда қонуне ки забонхатҳоро 10-15 забонхат таҳти фишору зӯроварӣ аз қарз, аз фоиз қарз ҷамъ карда дастаи ман бор кардан. ман забонхат гирифтам, ман аз чанд нафар ки сум овардам то чанд қарзи ман қарзиро надам аз сабаби фоиз доштанаш. ман ҳамин қарзро дода натонистам. ҳамин қадар хоҳиш дорам ки дар як мақомотҳои болоӣ моро аз нав пурсупос кунанд, далелҳои моро бисанҷанд, тарафи ӯ ҳам тарафи ман далелҳои моро ҳамаша бинанд, исбот кунанд
ва ба маро ба чӣ гуноҳам инҳоам ки нисбати ман, нисбати обрӯи ман, нисбати номуси ман, нисбати ҳуқуқи мара, ҳама ҳуқуқҳое ки ман доштам ки озод зиндагӣ кунам маҳрум карда, инҳоам ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, ки дар ягон на дар налог месупоранд, на дар ягон ҷо мисол фоида меоваранд, пули муфт ба даст меоранд. Фарзанди бемори маро, фарзандои хурдсоли маро ман як мисол иҷоранишин ҳамаи инҳоро ба назар гиранд. Ман агар фиребгар мебудам як бор ёки ду бор аз инҳо рафта 100 000 мегирифтам, инҳо ба сари мани пулро бор мекарданд, майлаш. Ман аз инҳо ҳамин қадар исбот мекунам ки на ман як бор мошенник будам, дурӯғгӯ будам, як бор рафтам сум гирифтам, ду бор рафтам, 3 бор рафтам. Чӣ хел бо бовар карде ки мара 9 бор ёки 10 бор ёки 11 бор ҳамин қадар сумро маро додед. онҳо мегӯянд ки дар тариқи забонхат, охир забонхатҳои ман ҳамаш ба таҳти зӯроварӣ, ба таҳти таҳдид, бо он ки маро видео кардагӣ доранд, хоҳиш менамоям ки кадом мақомотҳои болоӣ бошад, кадом мақомоти қонун бошад, куҷое ки набошад, моро кори моро гирифта баранд, дар ҳамон ҷо пурсупос кунанд, дар ҳамон ҷо моро мисол аз нав ҳамашро ҳамин делае ки нисбати ман тайёр шудагӣ аст, ягон ман розӣ нестам, барое ки ҳамаи забонхатҳои дора маро ба забонхат муттаҳам мекунанд. ҳамин шаҳрвандон бобе ва зебо ва шарипова ва рухшона ҳамаш ба назар гиранд ки таҳти фишору зӯроварӣ ҳамиёро ман навистам. Ки бовар мекунад ки як шахсро 10 бор пул медиҳӣ ёки 15 бор меравад пул медиҳӣ. ман дигар ягон сухан фақат ҳамин хоҳиш дорам ки бегуноҳии маро исбот кунанд. манам озодистан мехоҳам. ин магазинам 5 моҳ шуд маҳкам арендаи давлатам, аз магазинам қарз доштам 5 моҳи дигар. борҳое ки қарз оварда будам ки мисол нони ҳалол биёрам, онҳо сурох гузашта шуданд. дигар ягон сухан надорам. мехоҳам ки ҳамеро ҷиддан дида бароям ва нисбати ҳамин ду нафаре ки ба ҳамин кори даромади муфт ба даст меоранд, нисбати манам қонунӣ чора дида шавад, нисбати ин ду нафарам қонунӣ ҷиддан чора дида шавад.